салом дӯстони азиз, имрӯз 3 январ ва имрӯз мо 3 канале ки дар марафон иштирок мекунанд яктаи видеошона якҷоя тамошо карда фикромона оиди видеошон гап мезанем. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки влогҳои мо дар канали дигаримон, канали таҷмама, канали нав менависем меброя ана муҷада меброянд. Дар инҷа марафон ва ҷанбасти конкурс мешавад. Пага конкурса ҷанбаст мекунем. ҳолиам сари вақтай бидрои бине ҳамада подписка кардагиен, лайк мондагие, комментария нависдагиен ё не. Дар инҷа камтарак зодрӯзи Раҳмоналӣ сёмка кардагием. Видеоро пурраша метавонед дар канали таҷмама, канали нав тамошо кунед. Ссилкаш дар комментария мемонам. Ва вақти монтаж кардани ма дар инҷа бозӣ кардастам. Автомат бозӣ аҳамият натиҳем. Хулоса ҳозир дӯстони азиз се канала мо якҷоя видеоша мебинем. Канали Фатимаи Три брата якташ влогови, дуташ канали Пухту пазай, дастархони зебо аз Турсия ва дили рецепти Федератсияи Россия. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бинандаи гиромӣ, бонувони меҳрубон, ман имрӯз мехостам хоҳиши шумо ба ҷо биёрам, барои ки чанд зан мана пурсида буданд кӯдактона массаж карда нишон тиҳен. ба фикрам занҳое ки нав кӯдак доранд якум кӯдакашон ҳастанд. дар ин шаҳри дӯстони азиз, амҷода мебинем видеои нағз, гапи нағз дастаи массаж нишон додани за кадра музика ҳай. Музикаи простой боша хай приятне. Бо музика бо байт дора. Мо байти нигинара гӯш кунем ё гапҳои Фирӯзаро гӯш кунем. камтарак ҳамҷада таваҷҷӯҳ кардан дар кор ки як мусиқӣ фора мондан дар кор ки ӯ суруд набоша ки мо фикри ҳами барандара бифаҳмем ки чӣ гуфтани. ҳозир мо уже фикр монда ӯ байт дилнишини ӯ нигина рафт. ин рӯғана беҳад рӯғани хуб будай. ман айдумаат ҳозира ин чорум рӯғане ки тамом шудааст гӯем барои массаж кардан. вақте шумо массаж мекунед аввал дастотона мешӯен собунқати, баъдан омада равғана мегирен, ана мехен почаи кӯдак, ай почаи кӯдак сар мекунем массаж кардана.
оста мехем массаж кунем, омӯхта меша кӯдак. кӯдаке ки кардагӣ набоша, якум бор мекунӣ, баъд мехела поша мекаша, гирья мекунад. ман ки ҳама вақт мекунам, омӯхта шудага. баъд тагои кафи пои кӯдак аҳамият дода бошед. агар мехе дам бусай дам кардага, ҳамин набояд ана мехе массаж. тамошобино дар ютуби тоҷикӣ камай ҳам хеле влогое ки дар оҷа бо ягон маслиҳатҳо барои калон кардани кӯдакҳо, ина мисол массаж, ҳам хеле чизо нишондиҳанда нав ҳамин чизо пайдо шудааст. аз навнои влогҳои тоҷикӣ чӣ хеле мо хӯрдем, ина харидем, авқот кардем, тамошо парк рафтем. ва ина хеле чизои даркорианд дар ҳамин влогҳо ки нишончие мардум масалан чӣ хеле ки меёзи муаллифи ҳамин видео гуфтааст ки кӯдак якум бор мекуне, намедоне чӣ кор куне, нишон медиҳад чӣ хеле мисол массаж кардан. аҳамият натеда иҷа хай ҷанг рафтаистае, дар вақте ки ман монтаж кардаистам бозӣ кардаистиям. ана ҳамин чизои беҳад даркориам барои ҳамон одамое ки берун ай тоҷикистон зиндагӣ мекунанд. масалан очаҳошон, наздикошон нестанд ки нишон диҳанд ки чӣ хеле кӯдак калон кардан дар кор, чӣ хеле массаж кардан дар кор. барои ҳамин канали хубе, агар ҳама видеоҳош ҳам хеле бошанд, масалан видеое ки фоидаовар барои тавсияти ягон кӯдака чӣ хеле калон мекунӣ, чӣ хеле бозӣ медоронӣ, чӣ мехобонӣ. холоса ин видеош дар мози ҳам хеле моментҳоро дидестем. бисёр вақт кифтакош мешина кӯдака. вақте кифти кӯдак шиш дила меҷиқа, кӯдак бисёр гирья мекунад. пешои нами пиштои гарданакоша кифтакоша метавонед массаж кунед. баъд ай ду тарафи дасташ меқапанд, кӯдака метакан кифтакоша. ай хоб ки хест обязательно мехе кунед. ҳар шаб пеши ай хоб рафтан ҳамин кифтоша дута шонаи кӯдака вазалин кунед. ҳама вақт вазалин шакен, мулоимат места кифтакош. ана мехе мекунем бо ин дастша, баъди ин мегирам мехе кифтакоша метакидам. тамошобинои чӣ дигар таваҷҷӯҳ куне сарлавҳа ва чӣ номи ҳамин канал. дар номи канал Фатима Итвибрата, не ки ман намедонам барои чӣ ба забони русия, канал ба забони тоҷикия. ва сарлавҳаҳоро бояд ҳамин блогер аҳамияти сарлавҳаҳо да хато нанависа. мана описанияша як бор бихоне, агар чандта хато дора. мисол ози мо ҳам таъриф мекунем, ҳам бо ҷиҳате ки ҷои камбудӣ бинем мегем да. мисол бояд ки хато набоша. вақте як одам мехона медроя, хатогӣ ҳамин шуморо наёва. блогер бо ай соли 2018 и одам хай умуман каналш бад нестай. чӣ хеле ки русо мегӯянд процветания вашему каналу, лекин бо аҳамият додан дар кор нозукиё да. масалан якум сол агар блогер бошӣ хато нависӣ, мумкина дуюм сол, сеюм сол аллакай 3 сол вақте менависӣ бояд хато накунӣ. мисол ҳам хеле хушрӯ ҳама вай бошанда мутобиқат кунанд. мисол блогери якрӯзаву дурӯза нестай ин канал. барои ҳамин шумода муваффақият мегем соҳиби каналда ва занако фикротонаи оиди ҳамин канал бинависен ва чӣ мехоҳед дар ин канал дидан, ё шумо ин каналро барвақт уже тамошо мекунед, умуман чӣ фикре доред дар ҳамин комментария бинависен. касе подписатсия кардаги не, ссилкаша дар комментария мемонам, подписатсия кунед. дӯстони азиз, мегзарем канали дуюм, дар канали Дастархони Зебо. чӣ ба хеле ном дорад тамошобино? зебо барое ки соҳиб шавед, ба фикрам хато накунам, номи ҳамин бону зебо, Дастархони Зебо. ана нигоҳ кунед ин канал видеош ба забони русия описанияш, неки номуш ба забони тоҷикӣ. ман ҳайрон мешавам чун каналу ҳам хелеянд. ваиш ба забони русӣ буд номуш, влогош ба тоҷикӣ буд. иш бошад набарота. дар инҷа фақат хӯроку пухтупазо нишон медиҳад. нигоҳ кунед як чиро таваҷҷӯҳ кунед ки бо бисёр чӣ хӯрокҳои туркӣ, кадоме ки дӯст медорам хеле хӯрокҳоро будрои ҳамин каналда ёд мегирен. ба шумо мехоҳам як савол тиём, дӯстони азиз, шумо ҳам дар хона барои худтон тайёр кунед перчаткӣ мекунед ё и барои видео мекунед ҳамин корро? барои ки ман ягон бор перчаткӣ накардам вақте ки ягон чиз тайёр мекунам. вақте ки хамир мекардам, нохуно ки дароз буд, гуфтам ки перчаткӣ кунам. ана чиро нағз мебинам вақте ки инам хеле оформление бинеда, ина гулчаву ягон чи як дар рӯи ҳамин дастархоншон хушрӯайда. ҳам хеле вақте ки вақти тайёр кардан ҳам хеле бо ягон сувенирча ягон чи як дар пеши ҳамин видео мемонанд. як хелоро нигоҳ мекунӣ ва пеши ҳам хеле хоб холиай. хай ина чӣ хеле ки мебинед канал дар инҷа хӯроки чӣ, соҳиби канал хӯроки чӣ тайёр кардаистад, туркӣ, оши туркӣ тайёр кардаистад, ба фикрам хато накунам.
ва мусиқиша оз мебинем чӣ хел мусиқӣ мондагия. мусиқии дилнишин нормалӣ масалан тақалапақала тӯй мешава ку яхе блогеру дами авқотпазишон хушомадии арӯси мо мемонанд хеле мусиқӣ нест. яъне мусиқие ки барои хӯрокпазӣ приятне вақти тамошо карданда я хелоро аҳамият метиҳем. вақте ки ҳами хӯрокпазӣ да ягон арӯси мо омад хушомадӣ ба боло бигзар анам хеле байд мемонад. не ки ҳамҷада ман нафаҳмидем ки ам причатка чӣ рола бозӣ кард ки да мурхтоочӣ да дастшон буда ки да пиёзрезакнӣ ки да уҷам дасташон даму продукт мерасид ай дастшон гирифтанд. ва умуман ман ми зид астам хай ҳар кас фикри худша ман зид астам ки дами хона барои худтон тайёр кунӣ причатка кунӣ. мумкин ягон бехатарӣ боша чӣ боша не ки хело мекун барои худ ё и ҳар дафъа причатка пӯшиданам даста шӯшидак да уснуш. хай бо шумо фикратонро бинависен. ана давомушда бинен хӯрокшон тайёр шудестай. ҳама ҷо тоза озода хушрӯ. масалан ягон вақт шумо маро мегӯ вай дигш чиркин буд вай пиёлаш чиркин буд. шумо дуруст қайд мекунед. вақте ки шумо видео мекунеду нишон метиҳен пухту паза ягон намедонам маҳорати худтонро бояд ҳамун тавақ косатон тоза хушрӯ боша. хай ба ҳамун дараҷае ки ман барои чӣ ҳозир полностью нишон наметам барои як тарелкам мисол дига як тарелкаш дига ман мехоҳам ҳамаш як хел боша хушрӯ боша баъд нишон тиём мисол тамошобина. вақте ки именно кулинария ку тем более бояд сковородка тоза боша тамошобино. умуман ин канали зура ягон претензия надорем. ва шумоам фикротона биге кадоме обуна шудаги нестай бидрои обуна шаве. ин канал фақат хӯрокҳои туркиро бисёртар шумода нишон метиҳад. чӣ хеле гуфтум дар Турсия зиндагӣ мекунанд. тамошобино ана дастархони зебо мебинем ки чӣ хел видеош мондагия ва аввал медроем мебинем а канале дар бораи каналаш нигоҳ кунед. дар бораи канал медроем мебинем мегӯем вой ҳичвақт хато навистай нахо ай 29 соли 2019 ҳамин здравствуйте хато навистаг боша. кадоме ки шумо дар канали шумо ва дар интересни ва аввал медроем мехонам мегӯям соҳиби канала ку буфаҳмим маълумот биёбем. ҳамин ҷое ки хато мебина фикр мекунад ки ай значит хато менависа. инстаграм ссилкаш будай нағз медрои ҷа сразу инстаграм дальше мерем нигоҳ кунем камбудӣ инами занакое ки каналшон зуд пеш намерава ҳамияе ки ина тарз тайёр кардани хомшӯрбо фаҳмидем номи ҳамин чизо. баъд як чие ки орзуқ менависа ҳарфи қе қати орзуқ бинависанд видеои шумо намеброяд дар ютуб ҳоли ҳарфи қеву чӣ хеле надора ки бинависи буроя. ана нигоҳ кунем чӣ камбудия даҷа как сделать мороженое тарзи тайёр кардани яхмоз. нигоҳ кунед дар сурати шумо тасаввур намекунед ки чия не ки уже медонед ки мороженое значит дадем бакало мороженое. барои чӣ? барое ки хушрӯ нишон дода шудагӣ нестай. як дуюмаш скатерта нигоҳ кунед гулдоракай мороженикам сиёҳак намедонед у чия иш чия хушрӯ наметавад. косаи шӯрборо бинед косаи шӯрбо и қак дар и дури ма якҷо бинем у чӣ шӯрбоай. ана ки ман шумо як чӣ дига нишон метиҳам. ана разницаи худтонро қатъи каналҳои пешрафта муқоиса кунед. ин канал хай нағз обложка доштай не хеле суратча доштай. ана нигоҳ кунед мо қатъи шумо мезанем канали Ёсуман Гатовит. нигоҳ кунед видеои сурати ира бинед.
ина нигоҳ кунед 22 соат пес 142 000 просмотр. Барои чӣ? Инаи бодом дар лист уже интересная одамуда. Ун мороженое агар ай пеш мебуд ам хеле хушрӯ мумкин ки одамуда интересный мешуд. Не ки не шумо мороженое ай дур гирифте. Мо дар столи шумо не интересный буд. Мо дар ҳамн мороженое интересный ки чӣ мепазем. Ана нигоҳ кунед ина иш любовь сперва укуса век живи век учись. Нигоҳ кунед анаи пасудаша бинем уже чӣ хушрӯ ай чизи тайёр кардагиша бинем. ярки сурат мегиранд. Ина як видеои дигашона нигоҳ кунед. ҳозир ман шуморо нишон дидим. Бисте каналш медурем мебинем духтаро ҳама суратош ҳам хеле суратое ки одама ҳам хеле ҷалб мекунад. Нигоҳ кунед вы влюбитесь в этот рецепт 1 миллион просмотр духтаро ина 1 миллион просмотр 2 рӯз назад 2 рӯз да 1 миллион просмотр гирифта медрои уже ҳами сураторо мебинӣ мегӯи биё кани ман ҳами хе метонам кадбону ам набоши ҳами ман яки наметонам мадам интерес немеша ки ҳами чизо чӣ бошанд хе хушрӯ ихе фасон и тайёр карда баъд салавоша бинед ҳамаш ҳарфи калонқатия диден ҳамаш ҳарфи калонқати канали кӯҳна неста канал аст 13 январи соли 20 тайёр кардагиян 1 сол шудагия канала диден 111 миллион просмотр дора ва асос фикр мекунем ки инами суратҳои хушрӯ диққати одаморо ҷалб мекунад. хулоса и хай ами фикрҳои худ май бош мо фикрҳои худона бинависем. ин буд канали дастархони зебо аз Турция ва ҳозир канали дигарида мегзарем канали Диля рецепты. Диля камтар зиракиро истифода бурда дидем пеш ай видеосаршавӣ нишон дод ки чӣ тайёр карда уже може дидем ки хаштаг хушрӯ оформид кардагӣ уже одам мега хай биё бинам и хаштаг чӣ хел сохтагиян не ки агар просто савзӣ дудона тухм намедонам бо ягон чи нишон медод мо мегуфтем ай қа кори қинай нехай мо нушусту ягон чи дигара тамошо мекардем. Ана иҷана нишон додааста ки чӣ хел тайёр мекунад видеоша нигоҳ кунед качестваш хушрӯ столш анами чия ки якранг боша тамошо бинем фикри одам анаму ҳами чида мешава анами чизе ки ҳами тайёр кардаста вақте гулчаву анам хеле вай скатертҳо гул дорану ягон узор доранд ҳами тарелка хушрӯ наметавонад дар ҳамн манзара. дӯстони азиз ина канали Диляро ҳозир мебинем Диля рецепты ба забони русия ваш номуш видеошам ба забони русия ана суратоша бинем чӣ хушрӯ ярка таваҷҷӯҳи одама чӣ мекунад ҷалб мекунад. нигоҳ кунед ана ка ҳозир мебинем ки описанияшда чӣ нависагия. А канале добро пожаловать на наш канал Диля рецепты. В этом канале будет интересное видео дар бораи ами кулинария нависагида манаш канали ма барои кулинария ва каналшонам нава 1 сол нашуда аллакай 300 000 просмотр дора ва фикрам ки монетизатсияшонам гиронай. нигоҳ кунед савобисти вақати уже метавонед шумо пешбаре видеои худтона инам хеле суратҳои хушрӯ ярки гирифтаанд дар кор ки аммо одамо бидроян таваҷҷӯҳ кунанд видеода масалан видеош чӣ хел бубом 10 минут 4 минут ами видеои кулинария чӣ хел намухеда мо соати 8 марта дидем бо рецепти пурраша хоҳед дрои канали хучонда мебинем ва ма фикр мекунам ки дар канали Диля уқа камбудӣ дидан намешава ай нигоҳи мане ки бо шумо худтон метавонед фикротона бинависен дар ҳамин бора фақат ман намедонам барои чӣ ихе видеои хушрӯ просмотри кам доранд ҳамиш номаълума дӯсто бовар кунед касе подписатсия накарда бошад дар ҳамин се канале ки имрӯз ма дар борашон гуфтам дар описанияи видео дар комментария ссилкаҳошонро мемонам бидроем подписатсия кунед. ин буд абзори се канале ки имрӯз мо қадди шумо тамошо кардем.
барои ми соҳибои канал ё каналҳо ё одамое ки шумо ин каналҳоро тамошо мекунед фикр накунед ки ман ё роз камбуҷошона гуфтум. Ман нигоҳи худам фикри худама гуфтум. Шумо фикри худтона бинависед. Ман мисол мехоҳам ки ҳамин каналҳо пеш раванд. Ягон фикри бад надорам нисбати ино, барое ки бисёр вақт одамон мегӯянд чӣ шумо яча ганда мегӯяд, яча нағз мегӯяд. Ман ганда намегӯям, ман ҳамун чизе ки дар назарам мебинам ҳамонро мегӯям. Мисол ана пага бо мо 3 канали дигара қайдтон абзор мекунем, дар борашон мебинем, гап мезанем ва фикромонам мегӯем. Ирӯзаш да ҳаматон да хайр то видеоҳои оянда.